ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб подписчикои канали Саудо ТВ 01 нафаре ки ба хотири харид кардани мошино ирӯза числа 12 августа тамошо мекунед. Шумо дар канали Саудо ТВ 01 мо Саудо ТВ аслӣ ҳам дорем ки дар оҷа фақат хонаҳоро навор мекунем. бачаҳо оиди реклама шояд ягон хона, замин, мошин, квартира боша, дар WhatsApp дар рӯи экран 9997 WhatsApp барои реклама мондагем. метонен чӣ молу маҳсулоти фурӯшӣ бошад дар WhatsApp роҳӣ кунед, реклама карда фурӯшда мегузарем. ирӯза наворда боша, агар тракторҳо ҳастанд, комбайнҳо ҳастанд, мошинои фурӯшӣ ҳастанд, хулас як 7-8 мошини сабукрав, як дута трактор, комбайн аст ки пешкаштон мешавад. тамошо кунед, лайк монен. ба ҳаматон тамошои беҳтарин. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акай Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акай Нозим. марамат срочно боротона занг дада роҳӣ кунед. бародар азиз, дӯстон нигоҳ кунед, Lexus ES 350 ҳастае ки фурӯшӣ ай. солаш 2017, коробкаш автомат. тамошо кардестена. мотор 3.5, сӯзишори штолка бензин. ҳуҷҷат надора. шаҳри Ваҳдат. нарх бошад 300 000 сомонӣ ки боз муомилаи соз дора. иваз ба хонаи заминӣ. одамоне ки ҳаст нафарое ки хонаҳошона ба замини алиш мекунанд. ҳаст нафарое ки хонаҳошона ба мошин, мошиношона ба хона. хулас любой маркаи шахсият дар рӯи олам вуҷуд дорад. иваз ба хонаи заминӣ мега телефон ёки WhatsApp дар рӯи экрани шумо аз номи канали Саудо ТВ 01 метонед муроҷиат бикунед. бачаҳо азиз, оиди мошин 300 000 сум дар шаҳри Ваҳдат. Lexus харо, Lexus харо, марамат связ бироен. трактор МТЗ 82-1, солаш 2012. техникаҳо роҳӣ мекунам, бовар кунед. ҳай канал охи канали чотка ай бача. ҳуҷҷат надора, ҳуҷҷат дора. ноҳияи рӯдакӣ. нарх 170 000 сум. муомилаи соз будора. иваз ба хонаи аз рӯдакӣ боша мега, ҳамун тарафода хона боша, агар алиш мекунем. шояд болои сумтон тия, шояд шумо сумтиен. оиди масъала маслиҳат кунед. WhatsApp дасти рақамош ҳастай ки ба дили пир метонед муроҷиат кунед. 2012 выпуск МТЗ 82-1. марамат занг занед. мошини худаш, ҳамин техника худаш дар ноҳияи рӯдакӣ ягон хона бошад, дар рӯдакӣ мега алиш ҳам карда мешавад. маълумоти пурраша мепирсен. баъзе техникаҳо равон мекунанд, видеошон дарозай ускорӣ намекунем. бачаҳо ба ҳоли худ мегузорем ки ами чихел амира давондем, камтарак тамошош безеб мешавад. ва хотир ба ҳоли худ мегузорем, худтон тамошо кардан гирем. дӯстон, боз трактор қабул кардем. ёки накунед. трактор МТЗ 80 шам, иш 80 холӣ. сечарха будааст. хоб 2023 сол солаш. мото час мега 430. культиватор дора. карчовка дора. ноҳияи Фархор. нарх 330 000 сум. муомилаи соз карда мешавад. сечарха трактор МТЗ 80. нигоҳ кунед, ҳам культиватор дорад, ҳам карчовка мекунанд. оиди ҳамаш пирсон шуд. бачаҳо азиз, тракторхоро да роҳӣ кунед. ин канали Саудо ТВ 01 да ҳам техникаҳо, ҳам хонаҳо, ҳам заминҳо, ҳам квартираҳо навор карда мешавад. ҳаррӯза навора пай дар пай тамошо кардан гиред. шояд ягон хона, мошин, квартира биёбед. Opel Corsa мега бачаҳо азиз, ки солаш 97, объёмаш 1.6 механика. бензини холӣ. ин барои
запчаст мега. Фақат барои запчастай. Хеле ҳай кунам, кулият кунам, корбор макунам да. Хеле расчод нагирен. Нарх 10,000 сомон. Муомилаи соз зора. Шояд моторша мегирен, ягон мошин дига да мезанем бачо. Ҳамин мошин Opel Corsa мега, документ надора, вообще барои запчаст 10,000 мегемша. Хай якчи нимчи бо мегзарем. Мошин нах хоб инами ҳолат. Просто документоша гум кардаги мега, ба ҳам хотир савдош мекунем 10,000. Муомилаи соз зора, занг занем бачо. Комбайни фурӯшӣ. Ноҳияи Рӯдаки адрес. Ноҳияи Рӯдаки Турецкия мега. Комбайни Турецкӣ. Ҳамагӣ 15 рӯз кор кардагиай. Хуб нархша мега 70,000 мегем, якчи нимчи савдо мешава. Ҳама ҷош 100% ҳай. Рақамҳои WhatsApp 5520 аз уми канали ма метавонен занг занед, навака кан ёкнен. Инами ҳолат дар пушти трактор пайваст мекунен, гандума меёрида, айса чикор мекунан? Гандум мекунад, ин тарафша каҳ мекунаву кортона осон мекунад. Ҳай технологияам пешрафтагиай. Пирсоншен шояд маъқултор шава, шояд бо арзон кунана маслиҳат кунем бигирем бачо азиз. аз мо эълон кардан, аз шумо интихобу тамошову харидорӣ кардан бачо. Vectra A 94 сол 22,500 сомонӣ 94 выпуск. Мотор 1.6 модел. Зушориш газ плюс бензин. Ҳуҷҷатҳо то охири сол. Утилизатсия дорад. 22500 нарх. Суруғат Данғараҷон. Телефон WhatsApp-ша мегзорем, аз уми канали ма метонен ба дили пир занг бизанен. Одамой ҳастанд ки Vectra мехоҳанд, ҳаст нафаре ки Astra-G, ҳаст нафаре ки Avante, ҳаст нафаре ранги ма мисол Toyota Axio Любителшай. Чӣ хел фаҳмиден? Чотка. Хулас бачако занг занен, маслиҳат кунем бигирем. Hyundai Avante 2009 солаш. Мотор 1.6, ӯзишвориш бензин. Ҳуҷҷатҳои солона, утилизатсия дорад. Нарх 82,000 сомон. Алиши бо Corolla CSK боша алиш мешавад. Суруға ноҳияи Данғара. Рақамҳои WhatsApp ахириш 2580 да занг бизанед. Avante 2009 сол 82,000 сомонӣ боз савдои соз дорад. Занг бизанем бачо, чах-чах кунена бигиренаш. Фақат лайко қати поддержка. Дар канал подписатсия. Дастгирӣ аз шумо. Хонаҳои арзон, заминҳои арзон, мошинои арзон, квартираҳои арзон аз Саудо ТВ во харид кардан боша аз шумо бача азиз. Opel Zafira 2002 сол. Душанбеда қарор дорад, 60,000 меган. Газу бензин, мотор 1.8 коробкаш механика. WhatsApp шона мегзорем. Нав краска. Полировка кардагӣ. Ҳуҷҷат, утилизатсия дорад. ҳолати балону 90%, 4 дар электропакет, мотор нав монде меган. Zafira 2002 60,000 сомонӣ. маълумоти пираша бигирем бачо. мошинотона ҳаракат карда суратҳои тоза гирен, видеонавори качествени карда мадароӣ кунен, баъд ма рекламаш кунам, фурӯшта бигзорам бачо. видеода лайк монен, дар канали мо подписатсия кунен. навор маъқул шид, комментария кунен ки наворотон беҳтарин. аз кадом маркаи мошино маъқултонай, комментария кунен, ҳаракат мекунем ки навор бикунем видеоҳои баъдина. Astra-G 2003 бача азиз. Душанбеда 63,000 сомонӣ. Бензин плюс газ, мотор 2 коробка механика. WhatsApp-ша мегзорем. мошин дар ҳолати хубае. чӣ чизе дора, ҳама наворотҳо кор мекуна. Утилизатсия, ҳуҷҷат дора. мошин Opel. бахшиш мошин Opera Baletta. Территорияшда қарор дорад. Савдо пеши мошинда. Opel Astra-G 2003 дар Душанбе 63,000 сомонӣ. қисмати салон фасонхушу дохили мошин
беҳтарин. Хоб яъне боз я чунин чи савдо дора. Кузови самбақа Opel Astra-J. Занг бизаву чахчахка биги бачача. ماشین اخیران Opel Meriva 2004. این ماشینا کمیابن، بعد قیمتن با میدونین. اسفراد اخیرا داره 2004 سال 50,000 سوم. گاز و بنزین ابیوم 1.8 مکانیکا. Meriva خرا همیجاین این علامت در حالتی بهترین قرار داره. خریداری انیق زنگ زند یک چون نیمچی با انشاءالله سعودای سوز دارم. خب نگاه کنین افتش رنگ همی ویدش رنگ ماتیز یا نگاه کنین چه کم کم با بازفی را همونندی داره. زنگات کنین چخچخ که بگیرین. این روزا نواری ما انجام یافت با همه ماشین کمباین تراکتور و دیگر رو چیزی که یافتیم، چیزی که روی کردیم، خواهش کردیم همش موندیم. دلشی با اجداد میکنیم که شما روی میکنین ما монтажи фасон карда фурӯшда гузорем. Аввали видео рақамҳои ма барои реклама чизе бошам муроҷиат карда метавонед бача.